Додситонии кулли Тоҷикистон ҷузъиёти парвандаи Иззат Амон ҳомии ҳуқуқи муҳоҷиронро шарҳ дод. Шариф Қурбонзода, як масъули Додситонии кул, рӯзи 13 июл зимни нишасти хабарӣ гуфт алайҳи Иззат Амон 12 нафар ба мақомот муроҷиат карданд. Ба гуфтаи ин масъули Додситонии кул, Иззат Амон аз соли 2014 то 2020 аз ин нафарон ба хотири озод кардан аз маҳбас, гирифтани иҷозати қайди муваққат ва бекор намудани депортатсия маблағ гирифтааст. ин масъули Додситонии кул ҳаҷми маблағи зарарӣ расондашуда аз ҷониби Иззат Амонро 630 000 рубли русӣ ва $1000 амрикоӣ зикр кард. ҳарчанд наздикони Иззат Амон мегӯянд ин даъвоҳо дуруст нест ва онҳо омодаанд ки ҳар даъвои асоснокро ҷуброн кунанд. масъули Додситонии кул афзуд аз ҷониби Иззат Амон то ин дам 5000 рубли русӣ ҷуброн шудааст, вале наздикони ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон мегӯянд муфаттиш онҳоро бо шахсони даъвогар рӯбарӯ намекунад ва тафтишотро кашол медиҳад. Иззат Амон рӯзи 25 март аз Русия ихроҷ шуд ва як рӯз баъд мақомот аз боздошти ӯ дар Душанбе хабар доданд. таҳқиқи қазияро вазорати корҳои дохилӣ анҷом медиҳад ва масъулини Додситонии кул гуфтанд парвандаро то охири моҳ ба додгоҳ мефиристанд. парвандаҳои боздошту истирдод ё рабуда шудани гунаҳгорон ба қалобӣ дар 10 соли ахир тақрибан дида нашудааст ва ин ҳолат вижагии парвандаи Иззат Амонро ташкил медиҳад.